Hyundai Sonata سال برارش 2011 ماشین وگانی دوستان من این نمونه بیرنه ماشین این نمون از کفای ماشین کفاش به 4 پهنانیکای کفا از داخلی سالن برای شما معلومات بدیم داخلی سالن 4 الکتروپاکت سینتر زمان 2 آینه چای پیش الکترونیک коробкаш автоматроник 2 تا сиденьёи пеша ба гирифт сидени дӯстон инҷанда ауксошай USB-ошай монитор CD плеер дорад мультирол рӯлош лифт пробегаш 93000 км пробег ман ҳолати салони мошин сиденьёш кожини ҳам сиденьёшам лифт дӯстон бомаш панорама ҳолати салони кафои мошин умуман чӣ хеле ки мегӯем дӯстони азиз полни наворот килитошам стоп стар мотор 2 сӯзишвориш бензин расходаш 8 литр 9 литр ба 100 км мегардад ман ин ҳолати мотори мошин нархи мошин 130,000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 810 0048 Zafira B соли барориш 2008 мошин вагон дӯстон манин намуди берни мошин комплектасияш опс манин намуд аз кафои мошин кафош ба боз 4 паҳроникои кафо ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дохили салон 4 электропакет 2 ойначаи пеш электроника коробкаш механик инҷа CD плеер дорад сентр замок ин кнопкаҳои паҳроникош мультирол рӯлош лифт пробег 171,000 км пробег من این ҳолати салони мошин من این ҳолати салони қафои мошин мотор 1.8 сӯзишвориш бензин расходаш 8 литр ба 100 км мегардад дӯстон من این ҳолати мотори мошин дар ҳолати хуб нархи мошин 80,000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 779 45 46 Toyota Camry соли барориш 2009 ман ин намуди бернаи мошин дӯстони азиз ҳуҷҷатош то моҳи июле буда муайин техникиш ман ин намуд аз кафои мошин гап нед ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дохили салон 4 электропакет сентр замок коробкаш автомат инҷа монитор дорад CD плеер дорад рӯлош лифт ҳай пробегаш маълум намефаҳмам дӯстон من این ҳолати салони мошин من این ҳолати салони қафои мошин мотор 2.4 сӯзишвориш газ бензин гази евро 4 расход чанде расходаш 10 та газки 70-75 км мегардад من این ҳолати мотори мошин нархи мошин 105,000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 37 57 75 Toyota Corolla Verso соли барориш 2009 мошин вагон дӯстон ҳам муоини техникӣ ҳам иҷозати махсусаш 1 солина ман ин намуд аз қафои мошин
Hozir az dohili salon baroy shuma ma'lumot mediyem. Mana. Dohili salon, 4 elektropaket, senter zamok, коробкаш механика, менҷа CD плеер дорад, мультирол, рӯлош лифт. Ҳозир пробегаш ҳам мефаҳмем дӯстон. яксаду 10,000 километр пробег гуфтасиям. Ман ҳолти салони мошин. Ман ҳолти салони қафои мошин. Шторкаҳои қафо 7 каса гуфтасиям. ин аввали сиденияҳо рӯйкашҳои замонавӣ киштагӣ дӯстон. мотор 2.2 сӯзишвориш дизел. расходаш 8 литр 8 литр ба 100 километр мегардад. ман ин ҳолти мотори мошин. нархи мошин 110,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 741 21 12. Opel Bechke соли барориш 98. мани намуди бернаи мошин. мани намуд аз қафои мошин дӯстони азиз. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон ин ду ойначаҳои пеш электроника, ду электропакет, коробкаш механик, магнитофон дорад, мультирол. пробег 277,000 километр пробег. ин ҳолти салони мошин. ҳозир дари қафошам рус будааст дӯстон. ин ҳолти салони қафои мошин. мотор 1.6 1.1 сӯзишвориш газ бензин. расход чанде? расходаш 10 та газгирӣ 90 то 93 километр мегардад дӯстони азиз. ва ин ҳолти мотори мошин. нархи мошин 47,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 850 90 00. Lexus GC 300 соли барориш 2006 дӯстон. ман ин намуди бернаи мошин. ин пешанда 4 паҳроникҳои пеш. ёдовар мешим ҳам иҷозати махсус ва ҳам муоини техникӣ 1 солина дорад дӯстон. ман ин намуд аз қафои мошин. яъне қафош меам 4 паҳроникҳои қафо. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. 4 электропакет, сентр замок, коробкаш автомат, титроник, яъне ду сиденияҳои пеша багриф сиденияи дӯстон. инҷа CD плеер дорад, монитор дорад, мультирол, рӯлош лифт. ҳозир хай пробегашам мефаҳмем. килиташ стоп стар буда. пробег 276,000 километр пробег. мотор 3 сӯзишвориш бензин. расход чанде? 12 литр ки 100 километр мегашад дӯстон. ман ин ҳолти мотори мошин. нархи мошин 115,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 734 02 90.